дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тоҷикистон мехоҳад сохтмони лӯлаи газ бо Чинро суръат бахшад. $500 миллион барои сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Рохун. дар Берлин байни Тоҷикистон ва Олмон машваратҳои сиёсӣ баргузор гардид. тафсилоти нави сохтмони метро дар шаҳри Душанбе. беҳтарин донишҷӯи Иттиҳоди давлатҳои мустақил 2023. мулоқот бо сафири Британияи Кабир. барои татбиқи лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун, Бонки Осиёи сармоягузориҳои инфраструктурӣ ба Тоҷикистон $500 миллион маблағ медиҳад. Сарвари давлат бо боварӣ ба натиҷаҳои мулоқот ба раванди густариш ва тавсеяи ҳамкориҳои Тоҷикистон бо Бонки Осиёи сармоягузориҳои инфраструктурӣ онро шарики бо эътимоди Тоҷикистон номиданд. иттилоъ медиҳад хадамоти матбуоти президенти кишвар. ҷонибҳои зимнии мулоқот оид ба таҳкими ҳамкорӣ дар самти маблағгузории минбаъдаи рушди инфраструктураи сабз дар соҳаҳои нақлиёт, энергетика, хоҷагии манзилию коммуналӣ ва шаҳрдорӣ табодули андеша карданд. таҳкими робитаҳо ҷалби ҳарчи бештари сармоя ба лоиҳаҳои афзалиятнок ҷиҳати рушди соҳаҳои инфраструктур, саноат, бахши хусусӣ, баланд бардоштани фаъолнокии иқтисодӣ ва дастгирии соҳибкорӣ зарур шуморида шуд. инчунин ҷонибҳо масъалаҳои маблағгузории лоиҳаҳои коркарди ниҳоии маҳсулоти кишоварзию канданиҳои фоиданокро аз бахшҳои дигари ҳамкорӣ номида ҳамзамон таъкид намуданд, ки дар Тоҷикистон барои амалисозии онҳо тамоми имкону захираҳо мавҷуд аст. дар мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири шӯрои давлати Чин Ли Цян ҳамкориҳои энержияи кишварҳо баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳамияти оғози фаврии сохтмони лӯлаи ҷадиди газ бо Чин, ки бояд аз қаламрави Тоҷикистон гузарад, таъкид намуданд. сухан дар бораи суръат бахшидани сохтмони хатти даи лӯлаи газ меравад, ки тавассути Туркманистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Чин мегузарад. мо дар татбиқи муштараки лоиҳаҳо дар бахшҳои энергетика ва нафту газ имконоти бузург мебинем, изҳор доштанд роҳбари давлат ва афзуданд, ки ҷумҳурӣ дар ҳамкорӣ дар ин соҳа таҷрибаи ғанӣ ҷамъ кардааст. сарвари давлат иштироки Чин дар як тарҳи муштарак дар бахши энержӣ, ки дар Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст, аз ҷумла сохтмони нерӯгоҳи барқии обӣ бо иқтидорҳои гуногун ва тавсеяи хатҳои интиқоли барқ муҳим донистанд. дар Берлин даври навбатии машваратҳои сиёсӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии федеративии Олмон доир гардид. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. зимни музокирот ҷонибҳо вобаста ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои густариши ҳамкории мутақобилан судманд байни Тоҷикистон ва Олмон дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ, илму фарҳанг ва амният табодули афкори созанда анҷом доданд. ҳамчунин музокирот дар доираи созмонҳои байналмилалию минтақавӣ дар меҳвари гуфтагӯи ҳаятҳо қарор дошт. магистранти академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Додхудо Шарифзода дар озмуни беҳтарин донишҷӯи Иттиҳоди давлатҳои мустақил 2023 ғолиб омада, бо дипломи дараҷаи 1 ва нишони сарисинагӣ сарфароз гардонида шуд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. ин озмун бо ибтикори Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Қазоқистон дар ҳамбастагӣ бо Ассотсиатсияи ҳаракати умумии халқии Бобек ҷиҳати муайян намудани беҳтарин донишҷӯ байни донишгоҳҳои олии кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. аз дарвозаи ҷанубӣ, яъне самти минтақаи Бохтар то бинои сирки давлатӣ, бунёди метрои рӯизаминӣ ба масофаи беш аз 10 километр ба нақша гирифта шудааст. дар ин бора Раҳим Бобозода, муовини якуми вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, дар суҳбат бо рӯзномаи Садои мардум, нашраи парлумонии Тоҷикистон хабар додааст. ном бурда изҳор дошт, ки ҳадафи бунёди метро баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои нақлиётӣ, ҷамъиятӣ, паст кардани шиддати ҳаракат дар роҳҳои пойтахт ва аз ин ҳисоб коҳиш додани сатҳи партовҳои газӣ ба муҳити зист мебошад. сафири Британияи Кабир дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Тимоти Маршал Ҷонс бо мақсади ошноӣ ва боздид ба шаҳри Панҷакент омад ва дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр бо раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода мулоқот баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба сафир дар бораи самтҳои афзалиятнок ва имкониятҳои роҳандозии ҳамкорӣ бо ҷониби Британияи Кабир, аз ҷумла дар соҳаҳои коркарди захираҳои зеризаминӣ, кишоварзӣ, сайёҳӣ, рушди ҳунарманд
ҳамоҳангӣ, маориф, инфрасохтор ва логистика маълумот дод. сафир изҳор намуд, ки ҳамкорӣ дар ин бахшҳо дар доираи ҳамкориҳои ҳасанаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Британияи Кабир мавриди омӯзиш қарор дода хоҳад шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.